9 июль Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо экспозитсияҳо ва павилионҳои намоишгоҳи байналмилалии саноатии Инопром 2024 шинос шуда, дар ҷаласаи стратегии он иштирок намуд. 9 июл дар идомаи сафари корӣ ба Федератсияи Русия, Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар шаҳри Екатеринбург дар 14-умин намоишгоҳи байналмилалии саноатии Инопром 2024 иштирок намуд. ба мақсади расидан ба ҳадафҳои муайян намудаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи 4-солаи эълоншудаи рушди саноат солҳои 2022-2026 ва бадин васила амалӣ намудани ҳадафи 4-уми умумимиллии саноатикунонӣ бо суръати мамлакат соли дуюм аст ки гӯшаи намоиши маҳсулоти саноатии истеҳсоли ватанӣ дар масоҳати 230 метри мураббаъ дар тарҳи муосир ташкил карда шуд. дар ин чорабинӣ Ҷумҳурии Тоҷикистонро Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода роҳбарияти сохторҳои давлатӣ ва корхонаҳои саноатии кишвар намояндагӣ намуданд. ин намоишгоҳ яке аз калонтарин ва муҳимтарин майдонҳои ҷаҳонӣ барои намоиши дастовардҳои саноатӣ ва таҳкими робитаҳои тиҷоратӣ мебошад. дар гӯшаи миллии саноатии Тоҷикистон коркардҳои пешрафта ва технологияҳои инноватсионӣ аз ҷумла маҷмӯаи агросаноатӣ, саноати насоҷӣ, истеҳсоли масолеҳи сохтмонӣ ва маҳсулоти қаннодӣ аз ҷумла оби зулол, сиёма, амирӣ, шоҳона, қолинҳои душанбе, арвис, ноқили талко ва дар маҷмӯъ зиёда аз 50 корхонаи истеҳсоли ватанӣ иштирок намуданд. иштирокчиён маҳсулот ва технологияҳоеро ки ба баландтарин меъёрҳои байналмилалии сифат ва рақобатпазирӣ мувофиқат мекунанд ва аллакай ба туфайли сифати баланд ва экологӣ эътирофи байналмилалӣ пайдо кардан намоиш дода шуд. бояд қайд кард ки бо дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавриди ноил шудан ба ҳадафҳои стратегии кишвар саноатикунонӣ бо суръат барномаҳо қабул шуданд ки афзоиши истеҳсоли саноатии кишварро то соли 2025 ду баробар пешбинӣ мекунанд. созмондиҳандагони ҳамоиш нақши афзояндаи созмонро дар таъмини ҳамкории кишварҳои узв дар бахшҳои муҳими иқтисодӣ бахусус дар соҳаи саноат бинобар иқтидори бузурги кишварҳо таъкид намуда, таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба муҳимияти фароҳам овардани дастрасии баробар ба технологияҳои нав ва таҳияи меъёрҳои ягона барои таъмини рушди устувори технологӣ дар минтақа ҷалб намуданд. нимаи дуюми рӯзи 9 июл Сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар иҷлосияи стратегии намоишгоҳи байналмилалии саноатии Инопром 2024 иштирок ва суханронӣ намуд. таъкид гардид ки саноатикунонии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва имконоти он дар арсаи густариши ҳамкориҳои созандаи байналмилалӣ дар соҳаи тиҷорату иқтисод хеле муҳиму саривақтӣ ба ҳисоб меравад. айни замон дар намоишгоҳ Ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Беларус, Ҷумҳурии Узбекистон, Ҷумҳурии Қазоқистон, Ҷумҳурии Қирғизистон, ҷумҳурии Арманистон, ҷумҳурии мардумии Чин ва беш аз 700 ширкати саноатии кишварҳои иштирокдор дар масоҳати умумии 5 гектар маҳсулоти худро ба намоиш гузоштанд. дар давоми рӯзҳои 8 ва 11 июл боздиди беш аз 40 000 нафар аз намоишгоҳ дар назар буда, мулоқотҳои алоҳидаи коршиносон атрофи мавзӯъҳои истеҳсолоти устувор, стратегияи навсозӣ, равандҳои рушди саноат дар кишварҳои минтақа, рушди устувори кластерҳои саноатӣ, технологияи рақамикунонӣ ва зеҳни сунъӣ, мутахассисон ва ҳосилнокии меҳнат, ҳамгироии ташкилотҳои соҳавӣ ба нақша гирифта шуданд. ҳамзамон дар гӯшаи миллии кишвар роҳбарону масъулини ширкатҳои ватанӣ бо ташрифовардагон ҷиҳати пайдо кардани шарики тиҷоратӣ, омӯзиши имконоти роҳандозии ҳамкорӣ, густариши муносибатҳои тиҷоратӣ ва муаррифии иқтидору зарфияти мавҷуда вохӯриҳои дуҷониба анҷом доданд. ёдовар мешавем ки намоишгоҳи байналмилалии саноатии Инопром 2024 то 11 июл дар маркази намоишгоҳи Екатеринбург идома хоҳад ёфт.